саволи дигаре ки ҳаст, ман як занам дар муҳоҷират дар олмон дар германия соҳиби 2 фарзанд бобои ҳоҷӣ тӯли 3 сол мешавад хусурум занҳои фоҳишаро ба хона меорад ва ману фарзандома ва шавҳарма 4 ё 5 соат аз хона берун мекунад. ҳаво чӣ хунук бошад чӣ гарм. хоҳиш мекунам як насиҳате кунед то хусурам фаҳмад. хоҳари азиз ва бародари бисёр гиромӣ, ҳақиқатан бисёр як ҳоли мушкилай вақте ки дар хонаи мо зиндагӣ кунему, мақсад хусури ман ё калонтари ман моро омада аз хона берун кунад ки ман як зани бегона овардаму мақсад бо ӯ мехоҳам ки даст ба ҳаром занам. аллоҳи меҳрубона мо паноҳ талаб мекунем аз ин гуна хонадону аз ин гуна хусуру аз ин гуна падару ва ҳар касе ки набошад. ва шумо агар хуб мешуд ки ҳаргоҳе ки вай бо нафаре аз аму ҳароми худ меомад шумо дари ӯро намекушодед ё ин ки дарша кушоденам мақсад нагузоренаш, худшам ки гузоштен ҳамун занеро ки овардааст ӯро шумо пеш кунед. шумо дар ин масъала гунаҳгор намешед, балки иншоалло шумо дифои аз динтон мекунед. ин як раҳме бо бар худи ҳамун падарта ё хусурат мешавад ки туро аз як кори ҳаром боз доштӣ. бар ҳамин роҳи ҳалли инҳо ҳамин аст ки мо инҳоро нагузорем. ҳар гоҳе ки овард ҳамроҳаш сахравӣ мекунем. ҳатто агар дар кор шид аз қонунҳои ҳамун давлат ҳам истифода мекунем то ки пеши роҳи инҳоро мумкин ки ин одам ба тавсияи мо ба маслиҳати мо мақсад ҳатто ниёзам надошта бошад, гӯшам наандозад. бисёри инҳоро ана ҳамун дарди бада давош бад шумо ҳамон қонунҳои давлат қатӣ метавонед ки сади рошин ё пешгирӣ кунед. вай хафа мешавад, вай малол мешавад, вай шуморо дуо мекунад, дашно мекунад. аз инҳош ягон хоҳару бародарои азиз тарсон набошем. иншоалло инҷа ба хотири худо ки ҳаст ягон зиён ба шумо намерасад. саволи дигар, падар дар ҳолати мастӣ ба фарзандаш гӯяд ки оқ қат кардам, чӣ мешавад? ҳакуд ана ҳар як падар дар ҳолати мастӣ бошаву фарзандша оқ кунад. ёли бисёри саволҳо мешавад ки падарҳо фарзандоро дар корҳои гуноҳ далолат мекунанд. агар ҳамин кора ту мақсад анҷом натӣ ман оқ қид мекунам. на хоҳаро додарои азиз, ин оқ ки инҳо оқ нест. оқ ба худаш шарт ва шароит дорад. барои чӣ ман як қиссаеро пештар ҳикоя мекам. давраҳои бигем ҳамон хилофати ҳазрати умар буд. мега вақте нафар як падаре аз ҷош хест гуфт ки чӣ мегӯӣ дар ҳаққи фарзанде ки риши падара меқапад ва дар сари ӯ бо тиёқ мезанад. ҳукми ҳамин фарзанд чӣ аст? то ҳол ҳазрати умар мега ҷавоб надода буд ки ин писар аз ҷош хест. гӯ ҳазрат гуфт ҳамон писареро ки ҳамин падар аз ӯ шикоят дорад ҳамон фарзанд манам. манам аз шумо як чӣ мепурсам, оё ҳамон чӣ гунае ки падар болои фарзанд ҳақ дорад, оё фарзанд болои падар ҳақ дорад? гӯ бале ҳақ дорад. гуфт чӣ ҳақ дорад? гӯ ҳақшам ин аст ки вақте ӯ фарзанд таваллуд шуд барои ӯ бояд ақиқа кунад. агар ҳамин кора ту мақсад анҷом натӣ ман оқ қид мекунам. на хоҳаро додарои азиз, ин оқ ки инҳо оқ нест. оқ ба худаш шарт ва шароит дорад. барои чӣ ман як қиссаеро пештар ҳикоя мекам. давраҳои бигем ҳамон хилофати ҳазрати умар буд. мега вақте нафар як падаре аз ҷош хест гуфт ки чӣ мегӯӣ дар ҳаққи фарзанде ки риши падара меқапад ва дар сари ӯ бо тиёқ мезанад. ҳукми ҳамин фарзанд чӣ аст? то ҳол ҳазрати умар мега ҷавоб надода буд ки ин писар аз ҷош хест.
گو حضرت گفت همون پسری را که همین پدر از او شکایت دارد همون فرزند منم از شما یک چی میپرسم آیا همون چگونه ای که پدر بالای فرزند حق دارد آیا فرزند بالای پدر حق دارد؟ گفت بله حق دارد. گفت چی حق دارد؟ گفت حقش این است که وقتی او فرزند تولد شد برای او باید عقیقه کنه، برای او نام خوب گذاره، یعنی در گوش او مقصد اذان گویه و او را گفت تعلیم علم کنه، یعنی با خالق شناسش کنه، از علم مقصد دنیا هم آگاهش کنه تا بی سواد نمانه. بعدا این جوان گفت از روزی که من چشم کشادم در عقیب گفت همین گاو و خرم همیشه من یک گویم چوپانی میکنم یا دمردگی میکنم و نام من گفت جعلان است. جعلانش یک کیرم، نام من را کیر مانده است. دیگه حضرت عمر به طرف این پدر گفت پیش از آنی که تو این فرزند عاق کرده خودت عاق شده ای. برای این عاق چیزی عادی و حاضر نیست. عاق به خودش قاعده و قانون دارد، به خودش شرط ها دارد. تا اگر هم قانون و قاعدهش نیاید فرزند عاق نمی شود. و پدر و مادرها را من مصلحتم همین است فرزندا را هیچگاه عاق نکنید، زیرا فرزندا در مردم ما عاق بسیاری بسیار قبولش سخته. ببین بسیاری جوانها را من دیدم که دخترها را هم دیدم که گو مادرامون عاقمان کرده، دیگه بابای حاجی همین نمازخانی ما چی در کار، یا مقصد تمام ما را دنیا و آخرت ما سوخته. این فرزندا این خیلی قبول دارن. برای این کلمه را شما نگویید، اگر چنده که با این عاق گفتن اونا عاق هم نمی شود، ولی برای اونا بسیار گذراندن حیات دشوار می شود.